Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ама каса хуш омадед. Бисёри бародарон дар комментария менависанд ки ака асал чишид. Асал имсол таом. Соли дига худо хоҳад моҳи май сар мешавад. Моҳи июнам гӯем мешавад, охирои майда асал бо мешавад. Килои асал 1000 сум. Агар ки хоҳен асала дар дурuni ҳамун хоначаи занбурам гирен, соти меган. Ҳамин хеле асалам дорем фурӯшида. Ва бисёри одамо мепурсанд ки шири модарзанбурам мешавад фақат моҳи июнда. Ва одамое ки мехоҳанд ки дар Россия хона дорен, ҳавлӣ дорен, мехоҳанд ки дар ҳавлитон занбур дошта бошен, барои худтон асал гирен. Шумо да метавонем ки мо дарси занбурпарвария омӯзонем. номи канали ман, канали бародари тоҷик. номерои телефони ман 8910 88 88 676. занг занен, иншоалло дастгиритон мекунам барои омӯхтани дарси занбурпарварӣ, пулакияй ва бисёр одам намегирам, ҳамагӣ 5 одам дар корай. 5 одам агар ки желающий боша, дар ман занг занед, иншоалло дастгиритон мекунам ва бо шумо суҳбат мекунем дар бораи дарси занбурпарварӣ. одамое дар ки билети самолёт дар корай, дар номерои ман занг занед, бо нархи интернет дар шумо гирифта метавем. аллои меҳрубон шуморо ғарибора нигаҳбон боша. ободу сарбаланд бошен. ин видеои ман ба тамоми блогерҳо кардастам ки гирен дар каналотон монен ва пешрафти канали шумо хоҳонам. аллои меҳрубон боя бордига шуморо ғарибон нигаҳбон боша. ободу сарбаланд бошен.